коди процедураи формулаат. процедура пеш аз саршавии барнома иҷро мешавад. дар аввал ба намуди сатри ҷорӣ сатри сифрро интихоб карда шудааст. чихеле ки сатри ҷорӣ сифр интихоб карда шудааст, акнун интихоби сутуни ҷорӣ боқӣ мондааст. акнун дар ячейка маълумоти 1,2 навиштан мумкин аст. барои бахшидани қимат дар дилхо ячейкаи ҷадвал онро бояд ба хосияти текст навиштан лозим аст. элементи грид, локин пеш аз ин шумо бояд ячейкаи лозимаро бо ёрии хосиятҳои rows ва columns интихоб кунед. ба таври аналогӣ ба ячейкаҳои боқимонда қимат бахшида мешавад, кадоме ки функсияи сатри сарлавҳаи ҷадвалро иҷро мекунад. масалан, барои навиштани матни водоснабжение сатри 0 ва сутуни 2 интихоб карда шудааст. чихеле ки дар аввал ба хосияти rows қимати сифр дода шуда буд, зарурияти ҳар бор такрор кардан лозим нест. баъди навиштани сатри матнии ҷадвал 4 сатри сарлавҳаи матнӣ процедураи сатри сарлавҳаи матнӣ тайёр мешавад, кадоме ки аз сарлавҳаи сатри иборат аст. барои ин сутуни сифрро интихоб карда мешавад. баъд ба намуди сатри ҷорӣ 1, 2, 3 то 12 гузошта мешавад. баъд ба ячейкаҳои мувофиқ номи моҳҳо навишта мешавад. бари ячейкаро тағйир медиҳем. бари ячейкаҳои грид ба дарозии сатре ки мо ба он ҷо дохил мекунем мумкин мувофиқат кунад. дар созкунии хосияти фонти шрифт чунин дода шудааст. масалан, навиштаҷоти электроэнергия, водоснабжение ва продуктопитание дар ячейкаи худ намеғунҷад. барои васеъкунии бари сутун дар мавриди иҷроиши барнома бо тарзи зерин иҷро кунед. бо пахшкунии 2 дар ҷои озоди формаи frm table оинаи кодро кушоед. аз менюи tools командаи add процедурро интихоб кунед. дар майдони нейми оинаи add процедур set call widthро дохил кунед. калидро ба типи процедураи саб гузоред. ба scope бошад калидро ба public гузоред. тугмаи ок оинаи add процедурро пахш кунед. visual basic процедураи set call widthро месозад. коди процедураи set call widthро дохил кунед. dim counter for counter баробари 0 то 4 step 1. grd table нуқта call width дар қавс counter баробари 1450. next. хосияти call width элементи grid бари сутунро муайян мекунад. рақами он дар қавс оварда шудааст ва дар процедураи set call width ин хосияти ҳар як сутун қимати 1450 тви бахшида шудааст. дар охири процедураи формулаат як сатр илова кунед. set call width. бо ёрии командаи save project проектро сабт кунед. барномаи ҷадвалро ба кор сар диҳед. акнун формаи frm table чунин намудҳоро мегирад. ячейкаҳои боқимондаро пур мекунем. процедура бо номи fill cellsро дида мебароем. процедураи fill cells барои дида баромади ҳар як ячейкаи ҷадвал grd table конструксияи сикл дохили сикл истифода шудааст. сикли берунаи for рақами сутуни ҷориро тағйир медиҳад. хосияти колли элементи grid аз 1 то 4.
лекин ҳангоми гашти ҳар як сикл беруна зичиро сикли дохилӣ иҷро мекунад. тағйирдиҳандаи рақами сатри ҷорӣ хосияти row элементи grid аз 1 то 12 мебошад. бо кӯмаки ин оператор боқимонда ячейка номи неизвестнаро қабул мекунад. проектро бо ёрии командаи save project сабт мекунем.